ассалому алайкум вордораи азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Умедвор ҳастам ҳар як шумо сеҳат саломат ҳастед. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат Opel Astra F хетчбекро ба навор бигирем. Шумо бошад дӯстони азиз, любителои хетчбекҳо дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирии сари шумо чи ҳастед дӯстон? Танҳо лайк мондан аст. хоҳиши зиёде ҳама лайкҳоро бизанем, бетараф набошен. Нафарои тол мемонед, хоҳишмандам дар канал подписатсия кунед ва ба ордурои ма ҳамин наворша 500 лайк нем ба наздики қисми навбатчӣ ҳам мебурорем. ба ҳам хотир нашод лайк бетараф набошед. рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон муд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чинавон молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошен, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. навори хетчбекро нок занода то охираш тамошо кунем. беҳтарин навоштага иншоалло мақбултон мешава. зиёда аз 16 та хетчбек навор кардаги ҳастем. курсиро бол дӯстони азиз дар рӯи экран мебирояд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хоҳонем. дӯстони азиз, инак навори хетчбекро шурӯъ мекунем. лайкҳоро по братски бизанед, нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед. ва вардурои якум хетчбек фурӯшиамон соли 26 1996 солай. объем мотораши 1.6 судичвориш бензину газ, коробка механика, кузов хетчбек, номеро транзит, навоздухай. мошин ба ордурои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38500 сомон. соҳибаш мегӯяд ки боз муомиларо мекунем. ҳуҷҷатош 1 сола, ходовой мотор, ҳолаташ беҳтарин мегӯяд. рақамҳои соҳибша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мондагим. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтаро дарёфт намоед. марҳамат, бордурои ма дем хетчбек фурӯшиамон соли 26 1992 солай. объем мотораш 1.6 судичвориш бензину газ, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов хетчбек. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 24000 сомон. соҳибаш мегӯяд ки Opel Astra F хетчбек, солиш 92, мотор 1.6, механика газ, бензин, мотор, коробка рулевой 100%, мотор модул, краскаш нав, аккумулятор нав, пачка, солона ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам дора. мошинча тоза, чихоли нав кашидагиаша, 4 чашкиш 100% мега бе ягон варид. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ногуфтанам навордор шумо дар чӣ навор мушкил юз мешавад, ҳатман дар комментария нависонед ва мо иншоалло дар навори баъдина ҷойгирӣ мекунем. сеюм хетчбекро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам бордоро, солиш 94, объем мотори 1.6, судичвориш бензину газ, коробка механика, кузов хетчбек, краска сирх. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 25000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошинча находбай техосмотр тамом шудаги, утилизатсия дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. ина бордурои хетчбеки тенҷи дигатон ёфтам. чиста баъди шумо лайкҳоро занед ва рафтем. солаш бордуро 97 сол, светои British Champagne. коробка бошад механика, судичвориш бензини холӣ, кузов хетчбек, пробегаш 166000 км. мошинча бордуро кам гаштаги ҳастай. объемаш 1.6. мошин қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархи мошин 50000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошина мотор, кузов, ходовой, баллон, хулас мошин ҳамаш мегӯяд 100%. документош то моҳи октябр муҳлат дорад. техосмотр, утилизатсия, тайновка, кондитсионер, хулас ҳамаи чӣ дорад. дар рӯи пеш электропакетай, люкам дорад, сентр замок, пул, мотор, простой, бензини холӣ. бордурои азиз, сухана дроз намекунем. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. мегзарем ба панҷум хетчбек фурӯшӣ. панҷум хетчбек фурӯшиам бордуро, солиш 95, объемаш 1.6, судичвориш бензину газ, коробка механика, ранг зелёни, кузов хетчбек. дискҳо шапалоқ. ва бордурои азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 31000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, утилам дора. бо муомилаи хубам мекунем. савдо дар назди мошин мешавад. бордуро сухана дроз намекунем. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мондагим. фақат хайрдории конкретни занг бизана. ногуфтанам навордор ки рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон муд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чинавон молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошен, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем.
шашм хеҷбек фурӯшиён вардоро соли 98 объёмаш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика кузов хеҷбек мошин вардорои азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 48 000 сомон соҳибаш мегӯяд мошинча тайёрай пони губкава то обшивкоида кардагай хадавои 100% рулевои пачка мотор инжектор аясраҷи 4 фарсунка короче илтимос карда беҳуда занг назанед хаярдори конкретни занг мезана бо ягон сума мегзарем иншоалло рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагии вардоро фақат хаярдори конкрети занг мезана. ҳафтум хеҷбек фурӯшиамон соли бероишиш 1996 солаи объём моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика кузов хеҷбек диско шапалоқ мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри кӯлоб нархи мошин 40 000 сомон соҳибаш мегӯяд бо савдорам мешавад ва нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот хай кардаги несай рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мондагӣ марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. дӯстони азиз навро идома диҳем ва дастгир кардаи моро фаромӯш накунед вардоро ҳатман лайкора бизанед по-братски нафарои тол меҳмонед хоҳишмандам подписатся кунед ва ин хеҷбеки навбатимон вардорои азиз соли бероишиш 1992 солаи объём моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика кузов хеҷбек мошин вардоро дар ҳолати миёнат қарор дорад чхелки состоянияш дидесен дар навор дискош прасоя ва қарор дорад дар ноҳияи ёвон нархша боша қайд кардаги несай нархаш ба маслиҳат ва соҳибаш мегӯяд мошинча 1 моҳ ҳуҷҷат дора утилизатсия надора мотор дуд мекуна каму беш нижний час аясраҷӣ газ бензин ҳардаш кор мекуна вардорои азиз рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. мегзарем ба нм хеҷбек фурӯшӣ нм хеҷбек фурӯшиён вардорои азиз соли бероишиш 1997 солаи объём мотори 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг зелёни кузов хеҷбек номеро транзит ва вардоро мошин қарор дорад дар ноҳияи фархор нархиш 33 000 сомон диско престиж соҳибаш мегӯяд мошина чашкиёш варид парид надора краска нав 4 диска баллон пачка аккумулятор нав газ бензин ҳардуш кор мекуна техосмотр утилизатсия нав моториш звер срочно фурӯхта мешавад рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор ҳаст марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. хеҷбек навбатимон вардоро соли 96 объёмаш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка бошад механика кузов хеҷбек диско шапалоқ мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи зафаробод нархи мошин 35 000 сомон соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора ҳуҷҷатош 1 сола утилизатсия дора мотор хадавои 100% 4 баллон нав ягон камбудӣ надора вардоро рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. вардорои азиз навро идома диҳем навро нок замода то хиштам шокнем беҳтарин навошага иншоалло махқултон мешава зиёда аз 16 та хеҷбека навор кардагем нархошонам вардоро арзон шамасай қимат шамасай лайкора мезанем ва мерем и хеҷбеки навбатимон вардоро соли 96 объём мотори 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг сиёҳ кузов мошин вардоро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 40 дидесен мошинчара қаду қоматаш ростай мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне қурған нархи мошин 26 000 сомон соҳибаш мегӯяд мошина состоянияш соза мегирӣ газмети мегарди документош то охири сола муҳлат дора ягон дард надора бо савдои хубам мешавад рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. мегзарем ба 12 хеҷбек фурӯшӣ 12 хеҷбеки рӯмаамаш мо пешо мегардам дӯстони азиз соли бероиш 1993 объём мотори 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика светои бриз шампан кузов хеҷбек мошин вардоро қарор дорад дар ноҳияи данғара нархи мошин 25 000 сомон соҳибаш қайд кардаги ки мегӯяд мошина ҳолати хубай ва нашуд ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтарро дарёфт намоед. вардорои хеҷбеки навбатимон соли 93 объём мотори 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг зелёни кузов хеҷбек диско простои мошин вардоро қарор дорад дар шаҳри кӯлоб нархи мошин 22 500 сомон соҳибаш мегӯяд мошина ҳуҷҷатош солона утилизатсияи якумра аккумулятор нав пачка мошинча созай рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед.
این خشبک نواتیمان دوستان عزیز سال ویرویش 1993 ابیا موتور 1.6 سوزش فروش بنزین و گاز کاروبکا مکانیکا رنکبوت کوزوف خشبک ماشین باردار عزیز قرار دارد در شهر حصار نرخ ماشین 29500 سومون سویاش میگه ماشین چرا همانجوش 100% استو قلبی ماشین پرویکا که با بخشه ایبش میگه کراسکش تمام موتور کاروبکا خداوی 100% داکیومنتوش 6 ماه دیگر مهلت داره رسمش داره اوتیلیزیشن هم داره ماشین چرا میگه برای خودم تیار کردگی میگه فقط گاز میتی میگردی سروش هستم در کار برای همون میفروشنش میگه معامله خوبم میکنه میگه رقمای سویش باردروی عزیز در روی نوار میمونم مرحمت در تماس شوید و معلومات بیشتر رو دریافت نمایید و قطعیت سودا کنید. شیر بچه‌ها لایک رو میزنید و یک خشبک ارزونک تون یافتگی باردرو با نرخ سیمچکا کسی اسپید میکنه بگیرشه سالش باردرو از 1992 سال ابیامش 1.6 سوزش فروش بنزین و گاز کاروبکا مکانیکا ران سرویس کوزوف خشبک دیسکوپ راستوی ماشین باردروی عزیز قرار دارد در ناحیه جلدین بلخی نرخی ماشین 12000 سومون سویش میگن ماشین چند نخدوای سروش نسوم در کره دیگه ارزون نمیشه و رقمای سویبش در روی نوار هست مرحمت زنگ زنید و معلوماتی بیشتر رو دریافت نمایید. خب دوستان عزیز اخران خچبکی رو که من با شما پیشنهاد میگردونم سال ویرویشش 1993 ساله ابیا موتورش 1.6 سوزش فروش بنزین خالی کاروبکا مکانیکا رنگ مکری اسفال کوزوف خچبک دیسکوپ راستوی ماشین باردرو قرار داره در شهر دوشنبه نرخ ماشین 12000 سومون سویبش میگه ماشین در حالت خوب قرار داره و نشد حجتی ماشین یگان معلومات خیر کردگی نیست مرحمت باردرو کسی اسپید میکنه بگیرش و باور کنین داخل نرخ دیگه ماشین نمیوین رقمای سویبش برای معلومات بیشتر در روی نوار میمونم مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر رو از خود سویبش دریافت نمایید. خب باردروی عزیز به همین نوار امروزه ما به انجام رسید میسر وقت دستگیر کرده ما را فراموش نکنین باردرو حتما لایک رو بزنین در کانال подписаться کنین زنگوله کانال پخش کنین که شتوبی هر روز نوارهای ما با خبر شوید و نفرایی که ما را تو آخر تماشا کردن در کامنتری در اومده 3 تا 3 را زیر کنین و ما میفهمیم که شما را تو آخر تماشا کردید و حتما مینادوری خود را بیان میکنیم نگفتنم باردرو که رقمای واتساپ ما در روی نوار میبره اگر یگان تاتون یگان عمود ماشین خانه زمین کوارتیره و عموما چینوان مال محصولات برای رکلام کردن داشته باشین پاسورد و معلوماتیش رو در واتساپ ما روان کنید ان در نواری آینده رکلام میکنیم باقی دوستان عزیز در پانوی آلا باشید نواری نو اجداد کنین خیر